Бародарои азиз, касоне ки мактаби миёнаро дар Точикистон тамом кардан, мехоҳанд дар Россия таҳсил кунанд, аз як донишгоҳро ба шумо совет медиҳам ки як бародари тоҷики мо шуморо метавонад ба ҳамуҷа коротона ҳал кунад, дохил кунад 100%, буҷет немест барои гражданинои Точикистон. Агар шумо дар Россия бошед, мерен дар ҳамун шаҳр мақсад экзамен меспорен, иншоаллоҳ мегзарен. Касоне ки дар Точикистон ҳастанд, барои шумо ҳам мақсад школникое ки тамом кардан синфи 11-ра, ора метавонанд онлайн экзамен биспоранд, ҳамаи чизотона мақсад метавонед вақте ки ответон биромад, шумо метавонед ба Россия биен, дар ҳамуҷа таҳсил кунед. Як бародарамон тоҷик аст, ба шумо мақсад номерои инстаграмаш, номерои ватсапша метавонед обращаться кунед, шуморо ҳатман дар ҳамун донишгоҳ дохил мекунанд. Хеле медонед ки ин қайга вақт мондагиай то ҳамин 10 июла одаморо қабул мекунанд. Баъд 10 июл уже экзаменашон сар мешаванд. Марамат, касоне ки мехоҳанд дар Россия таҳсил кунанд, ба шумо ин номерои ватсапаш, ин мақсад инстаграмаш метавонед муроҷиат кунед. Салому алейкум бародари азиз, шумо дар канали ма Добрый Таджик, номи ман Назар. Касоне ки намедонанд, хуш омадед дар канали ма. Касоне ки ҳастед якум бор дар канали ма бошад, бародаро мушкил набошад, хабарҳои нав, хабарҳои сода карда ба шумо мефаҳмонем. Ҳамчун бародарона дар канали мо обуна шавед, ролика тамошо кунед. Бародари азиз, чӣ хеле медонед ки проблемаҳои патент бисёр ҳар як муҳоҷири Точикистоне ки меояд ба цели работа кор меоянд, ҳамиҳо ҳар якташ патент мекунанд. Хеле медонед ки патент кунӣ чӣ қадар проблема дорад, справка ва отпечатки ва бисёр мақсад зиёда як хеле сумактон мепара, бо 25 рӯз дад мекунед, хеле бисёр проблема дорад. Боз як проблема дабавид кардан ки хеле проблема ҳам бигем мешавад барои даводаша, ҳам барои саломатии хумо фоиданок аст. ҳозир бояд мо ҳар як шаҳрванде ки ба цели кор қадим меояд, ҳамо бояд бираванд тести коронавирус биспоранд. Баъд вақте ки тести коронавирус дар ҷо спордан, ҳар як шаҳрванде ки Точикистоне ки меояд ба Россия, любой шаҳри Россия городда бошанд, ҳамуҷо больницаҳои калон аст. Ҳамин больницаҳои калонда метавонанд тести коронавирус бигзаранд ки соҳиби справка бишаванд. Баъд метавонанд ба ҳазор бираванд, фамилия документатсияш ранги пешинаи бо плюс справкаи коронавирус. Шумо бояд справкаро бигиред, баъд фамилияз биред ки шуморо қабул кунанд. Одамҳое ки ҳамин справка на фақат дар патент, ВНЖ ва РВП дам дахл дорад. Чӣ хеле ки як бародари мо дар ФМС шаҳри Санкт-Петербург кор мекунад, ҳамсӯҳбат шунем гуфта ки шаҳрвандои Тоҷикистон, Ӯзбекистона мақсад касе ки справка надора қабулшон намекунанд, касоне ки справка доранд қабулшон мекунанд, хай корошон патентшон мегиранд метаҳанд. як шаҳрвандои Қазоқистон, Қирғизистон хито медонед, то регистратсия мекунанд, мегарданд тамом. Ба ҳамин бо як саволи гада мехостам ба шумо ҷавоб бидам ки бисёр одам мегӯянд ки ака патенти мо буд шид, мақсад яксолагишон буд шидагия, чӣ кор кардан дар корай. Бародаро уже қонун биромардагия ки ям як бародар мо ФМС гуфтанд ки ба 1000 метавонед шумо бирен ба ФМС обратно як солига шуморо продлеват мекунанд. Хубтараш бирен як солига продлеват мекунанд, аз яде ки хай границаҳо маҳкаманд, граница гузашта шумо наметавонед зиражда. Ба ҳамин хотир шумо метавонед озод бирен ФМС аз солига продлит кунед ки ҳамин дард ғами ҳамин сумкани лесо дуртар шавед. ба хотире ки хай хито медонед ки ҳамин тоҷик мардуми моро ҳамин лишне кор меоянд ки штрафшон мекунанд. Ба ҳамин корҳои нодаркорӣ чӣ дар кор мекунанд, чӣ хеле як матал астак. Мақсад ки ҳамин корҳои камтар шумо дуртар бошед, илтимос бирен озод патентона продлит мекунанд 1 сола. Бародари азиз, мехоҳам хотиррасон кунам ба хатм кунандаҳои 2020. Касоне ки донишгоҳро буд карда буданд, ҳамин фарқ надорад кадом сол, ҳамин сол касоне ки студентое ки мумкин бисёр бидонанд, мумкин одамое ки намедонанд, ба хотири ҳамо бародароне ки российский вуза высшее образование гирифтанд, метавонем прямой, каси дипломи срх дошта бошад, метавонем прямой бирен дар вид на жительство биспорен. Касоне ки дипломи обычный ранги хидм доранд, метавонанд дар РВП биспоранд. Касоне ки намедонанд чӣ хеле документатсияша пир кунанд, ҳамчун бародарона ягон суми шумо дар кор неста, метавонед дар инстаграмам бинависед то што хидм чӣ хеле дар РВП споридам. Ма дар юристи тоҷик зани мақсад як занак ҳастай
юрист полный юридически ба ма ёрдам дод, заявление якм борда қабулм кардан. Хехтомеда ки як ошибка дошта бошед дар заявление, як перевод паспортон шуморо бармегардонанд. Хеле проблема игата бо мекунанд мақсад. Бинависанд дар инстаграми ма ки бародар ами нашуд РВП ки венже прас ами якмда нависанда ки салом алейкум барои РВП венже сразу бинависанд ки ман шумо номро юристам метам, шумо мерен ба мақсад ягон каза ягон суми калом наметина. Юрист аму перевод паспорт ҳақиқатан мегира тамом. Ягон мақсад 100 ҳазоре ки одамо фреб мекунанд бисёр одамора, ба худо қасам мара юрист ёрдам додагиай, ман худам РВП ма гирифтам. Ҳамчунин мехоҳам бародари худам ёрдам битам. Ҳамиҷа шумодам РВП ё ки венжатона гирифта битам. Як хабари дига мехоҳам не чӣ сарш кунам. Нафарое ки венже доранд, бародари азиз, аз 17 июн қонун қабул карданд ки чӣ ки медонед агар шумо венже дошта бошед, аввал 6 моҳ ждат мекарданд ки дар паспорт бисупорен. Ҳозир қонун биромад ки аз 17 июн одамое ки венже доранд, мақсад имрӯз шумо венжатона гирифта бошед, 3 моҳ аз 6 моҳ ба 3 моҳ кӯтоҳш кардан. 3 моҳ пас шумо метавонед барен дар паспорти сирх бисупорен. 1 июл Евросоюз тасмим гирифт ки 54 давлата раша ҳуй кина ба Европа. Ҳамчунин дар спискҳои Централни Азия давлатҳои Точикистон, Қазоқистон, Туркменистон ҳастанд. Тоҷикҳои мо метавонанд озод ба Европа бираванд, хай бигарданд, меан хеле обычни ранги режими пешина. Дар спискҳои қатъшидагиш мақсад мумкин нест шаҳрвандои аз давлати Россия, Америка, Бразилия. Барои чӣ? Барои оне ки дар ин давлатҳо бисёр коронавирус, мақсад заражони коронавирус бисёртар аст. Барои ҳам аз саҳнаи 1 июл ҳам мо фақат Тоҷикистон кордор мешем, гражданони Тоҷикистон метавонанд озод ба Европа сафар кунанд. Чӣ медонем ки дар Россия овоза аст, ака рости и ҳамаш слухи меган, и слухи ба тоҷикӣ мақсад овозаҳо бигиремаш мешава, овозаҳо ҳастанд ки пики дим мешава. Чӣ ки дар Америка 46 000 дар як рӯз заражон шид, як чанд рӯз пеш ҳам хеле дар интернет хабар буда ки 46 000 дар як рӯз касал шиданд. Ҳамин овозаҳо ҳастанд ки дар Россия мумкин пики ди шава. Хай ҳамаш овозай мақсад ки по-любому бояд худмона эҳтиёт кунем. Пардон аз чӣ мегӯям ки бемаска дар Москва дар ҳамин любой ҷо гаштанд, дар ҳамчун асоби мигрантҳоро ғам нетанд, барои ҳам эҳтиёт бошен, риоя кунен, саблюдат кунен, ҳамин чизо бемаскагардӣ накунен. 5000 штраф мекунанд. Чӣ як бародарамон корро кардем, 350 рубл кор кард, не ки 5000 штрафш карданд. Ҳаминҷа шумо ҳам эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки эҳтиёт бошед, Москва фақат дар кисатон боша хотя бы ки штрафтон накунанд. Як чиз дигар мехоҳам ба хотири шумо бирасонам ки бисёр одамоиро мумкин медонанд, ҳаст одамое ки бо намедонанд. Хат дар ролики пешинам гуфта будам ки нашуд билет Тоҷикистон, чартер рейсҳо ва бисёр савол омад ки билет чанд сумай, мумкин бисёртон уже медонем. Бародари азиз, хеле ки дар чанд ҷои интернет гуфтанд, сафоратхона занг мезананд, мегӯянд ки 300 евро мақсад 22 24 ҳазор рубли русӣ мешава. Барои чӣ қиматай? Барои оне ки якаби ай Тоҷикистон самолетҳо холӣ меоянд, барои ҳамин ҷиҳат камтар нархи билет қимат шидагиай. Ҳамчунин метавонед ҳозира шуда 8 чартер рейс гуфтагиянд, мақсад спискҳошам ва дар ҳамин интернетам савоб шудан мондагиам, ай кадом шаҳрҳо кадом рӯзо мепаранд. Ҳамчунин бо хай метавонед дар консуло барои ариза бинависед, хитон номнавис кунед ки шумо ба Тоҷикистон баргардед. То што кай границаҳо ҳуй мешаванд, бародари азиз, ҳеҷ ка аниқша гуфтан наметавонад. Овоза ҳастае ки меган сентябрда, овоза ҳастанд меган баъди мобайни июлда. Барои ҳамқа эҳтиромона хоҳиш мешавад ки беғарз ҳозира консул ҳамқае ки одамо уже рафтаистанд, ягон кас дига бовар накунед, ягон граница ҳозира ҳуй нестае ки и аки ҳар як выпускум да ҳамира мегӯм ки билет нахарен, шайтонош бисёранд, илтимоси зиёд, сумтона беҳуда тратид накунед. ҳам пока что карантин нест дар Россия, кор кунен, эҳтиёт кунен, иншоалло худо хоҳад мо ҳамон ба ватан бармегардем. ба ҳамин барномаи мо ба охир мераса. Касоне ки ҳамин суханои меагонташ полезен шуда боша, мақсад ҳамин ролика дар дигар бародарон дар соцсетҳо ин мо бародари тоҷикӣ мо бисёр дар имо мешинад, дар имо дар бародаро касе ки намедонанд бирасонем ки мақсад хеле фоиданокам ба фикр мекунам. Агар ба шумо ролик писанд шуда омада боша, лайк монед, комментари фикри худтонро бинависед, ягон саволи дига дошта бошед дар комментариҳо бинависед. чӣ комментариҳоро мо бисёрша мехонем ки ҳамин халқ мо чӣ саволҳо метавон, мо амро ба шумо одӣ карда мефаҳмонем. ба ҳамин тансият хона обод бошед.
бо шумо будам ма Назаров панои ҳамат ба худо.